ҳамоиши илми назариявӣ бо сухани муқаддимавии устодони факултети молиявии иқтисодии донишгоҳи миллии Тоҷикистон оғоз шуд. мавсуф дар идомаи суханронии худ иброз дошт, ки коррупсия яке аз масъалаҳои мушкили замони муосир ҳамчун зуҳуроти номатлуби иҷтимоӣ зуҳур карда, муқовимат алайҳи коррупсия рисолати шаҳрвандии ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ дониста мешавад. аммо нафароне низ ҳастанд, ки новобаста дар мақомоти давлатию ҷамъиятӣ кор ва фаъолият карданашон ба коррупсия даст зада, бо ин амали нангин монеаҳои сунъӣ ҷиҳати ҳалли масъалаҳои гуногун эҷод намуда, боварии шаҳрвандонро ба давлат ояндаи нек коста сохта, бо ин васила табақаҳои гуногун аз ҷумла табақаи камбизоати аҳолиро аз имкони комёб шудан ба сатҳи шоистаи зиндагӣ маҳрум мекунанд. ташкили чунин мизои мудаввар дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишкадаву донишгоҳии олии мамлакат имконият ба миён меорад, ки то ҳадди имкон барои пешгирӣ намудани амалиётҳои коррупсионӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ мусоидаткунанда бошад. сипас дар идома намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сухан баромада, бобати марҳилаи дуюми стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2026-2030, ки аз аввали моҳи марти имсол бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардид, маъруза карданд. зимни ҳамоиш аз кормандону омӯзгорони донишгоҳ даъват шуд, ки баҳри дар амал татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо коррупсия ва бандҳои нақшачорабиниҳо баҳри амалишавии стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 корро бо мақомот ҷонок намоянд.